Мақомоти Афғонистон гузоришҳо дар мавриди ин ки чин мехоҳад дар вилояти Бадахшони он кишвар як пойгоҳи низомӣ бисозад ва ҳузури низомӣ пайдо кунадро радд карданд. шӯрои амнияти миллии Афғонистон рӯзи якшанбеи 18 феврал бо нашри як баёне гуфтааст, ҳамкориҳо миёни Афғонистон ва Чин фаъолҳои васеъ дорад, аммо масъалаи омадани нирӯҳои чинӣ ба Афғонистон то ба ҳол аслан матраҳ нашудааст. Бар асоси ин байонияи ҷониби Афғонистон ин гуна ҳамкориҳои низомӣ аз сӯи кишварҳои хориҷӣ бидуни таъиди парлумон ва раиси ҷумҳури он кишвар анҷом шуда наметавонад. Аз ин қабл Муҳаммади Бедор, муовини раиси вилояти Бадахшони Афғонистон, дар гуфтугӯ бо радиои Озодӣ дар робита ба гузоришҳо дар бораи бунёди пойгоҳи низомии Чин дар Бадахшон гуфта буд ки онҳо ба гаштҳои низомӣ таъкид доранд ва аммо мо онҳоро манъ кардем, чун дар ин росто мо бо Чин қарори амнияти надорем ва инро поймол кардани хокамон медонем. ӯ афзуд ки ҳар гуна ҳамкориҳои низомӣ ба тасмими ҳукумати марказӣ дар Кобул бастагӣ дорад. Муҳаммади Бедор дар идома гуфт ки беш аз 50 узви ҳаракати исломии Туркистони шарқӣ ки умдатан уйғурҳои минтақаи Туркистони шарқӣ ҳастанд ва дар бахшҳои аз вилояти Бадахшони Афғонистон ҳузур доранд, мехоҳанд ба Чин роҳ ёбанд, аммо ӯ гуфт ки ҳукумати Афғонистон намегузорад ки ҷангиёни уйғур ки дар минтақаҳои Вардуҷ, Юмгон ва бахшҳои дигаре аз минтақаи ҷурм ҳузур доранд ба Чин ворид шаванд. Минтақаҳои Вардуҷ ва Юмгон аз 2 сол ба ин тараф дар контроли гурӯҳи Толибон мебошад. Ин ду минтақаи кӯҳистонӣ дардаҳлизи Вахон қарор дорад. Daҳлизи Вахон як навори борик дар хоки Афғонистон аст ки бо Тоҷикистону Чин ва Покистон марзи муштарак дорад. рӯзи 8 феврал нирӯҳои амрикоӣ дар Афғонистон дар як эъломияи матбуотӣ гуфтанд ки қароргоҳи Толибон ва аъзои ҳаракати исломии Туркистони шарқӣ дар вилояти Бадахшони Афғонистонро бомборон карданд. Ин эъломия мегуфт ки ҷангиёни ҳаракати исломии Туркистони шарқӣ таҳдиде барои Чин ба шумор мераванд ва аз пуштибонии Толибон дар Бадахшон ва саросари минтақа бархурдор ҳастанд. Амрико ва Чин ҳаракати исломии Туркистони шарқиро як созмони террористӣ мехонанд. дар идомаи эъломияи нирӯҳои амрикоӣ аз қабли генерал Ҷон Николсон, фармондаи умумии нирӯҳои амрикоӣ ва НАТО дар Афғонистон омадааст ки ҳеҷ гурӯҳи террористӣ наметавонад дар Афғонистон пойгоҳи амн дошта бошад. ҳамлаи нирӯҳои ҳавоии амрико ба пойгоҳи Толибон дар Бадахшон дар ҳоле сурат гирифт ки нимаи дуввуми моҳи гузашта мақомоти интизомӣ дар шимоли Афғонистон гуфтанд ки дар пайи амалиёти ҳавоии нирӯҳои мусаллаҳи ин кишвар дар вилояти Бадахшон 15 ҷангҷӯи тоҷики узви гурӯҳи Толибон кушта шуданд.